Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар яке аз паёмҳои хеш масъулини мақомоти иҷроии ҳукумати давлати вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳоро вазифадор намуданд, ки барои беҳдошти шароити хизматрасонии тиббӣ нисбат ба таҷдиду навсозии муассисаҳои тиббӣ ва бунёди бунгоҳу марказҳои саломатӣ тадбирҳои муҳимро амалӣ намоянд. Дар доираи иҷрои ин ҳадафи паёми сарвари мамлакат дар ноҳияи восеъ баъди сохтмони якчанд иншоот шумораи беморхонаю марказҳои саломатию бунгоҳи тиббӣ зиёд гардид. Дар деҳаи ҳулбеки ҷамоати деҳоти миралиободи ноҳияи восеъ барои рушди соҳа дастрасии аҳолӣ ба кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ дар доираи тадбирҳои созандагию бунёдкорӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлолият бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ, мақомоти иҷроии ҳукумати давлатӣ беморхонаи рақами 1 деҳаи ҳулбек аз таъмири капиталӣ бароварда бо тамоми таҷҳизотҳои тиббӣ таъмин карда шуд. با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان این بیمارخانه از تعمیر کپیتالی برآورده شد و با تمام تجهیزات‌ها جهازانده شده است. این طبیبان را وادار می‌کند که کار را باز خوبتر و بهتر برآورند. бинои муассиса аз пужраи кории табибону қабули беморон, шуъбаи дандонпизишкӣ, шуъбаи таваллуд ва дигар иншоотҳои корӣ иборат буда, бо дастгирии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳукумати давлатӣ бо мизу курсӣ ва таҷҳизот таъмин карда шудааст. бинои муассиса мувофиқ ба талаботи соҳа таъмир гардида, акнун имкон аст, ки аҳолии деҳаи ҳулбек ва гирду атрофи он сари вақт аз кӯмаки аввалияи тиббӣ бархурдор гарданд. шӯъбаи мо аз 5 кат иборат буда ба 30,000 аҳолӣ хизматрасонӣ мекунем. дар шӯъба 12 нафар коргарон кор ва фаъолият мекунанд, ки ин ҳам 11 нафар ҳамшираҳои тиб ва момодояҳо ва 1 нафар духтур иборат мебошад. бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон, бинои мо аз таъмири капиталӣ баромад ва бо тамоми таҷҳизотҳои муосир таҷҳизонида шудааст. من شخصا میناداری خیش را از نام کارمندان بیمارخانه به محترم پیشوای ملت جناب عالی امامعلی رحمان میرسونم و جواباً به این غمخواری های جناب عالی صدقاً از تحت دل کار و فعالیت میکنیم. бо пуштибонӣ аз сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва тадбирҳои ҷашнии 35-солагии истиқлолият дар ноҳияи восеъ, ҳафтумин иншооти нави соҳаи тандурустӣ дар солҳои истиқлолият буда, бо қоматафрохтани иншооти муҳим, рушди соҳа таъмин, мушкилоти сокинон хубтар ва вазъи инфраструктураи деҳот беҳтар мегардад. ҳамин ғамхорӣ аст, ки роҳбарият ва табибони беморхона дар рӯзи табибон иқдом гирифтанд, ки 6 ҷарроҳии ройгон гузаронанд. ما در روز طبیبان اقدامی نوی گرفتیم که در بیمارخانه بعد تعمیر کپیتالی گذراندن با تجهیزات‌های طبی زمانوی تجهیزاندن وزارت تندرستی و اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان در روز طبیبان اقدام گرفتیم که 6 جراحی گذرانیم. این در دوران صاحب استقلال بار اول می باشد. چون که شاهد حال گشتیم در این بیمارخانه شرایط مساعد برای گذراندن عملیات‌های جراحی معاصر فراهم شده است و وقتی که ما در اینجا عملیات گذراندیم خود را در تالار خودمان حس کردیم، یگان نارسایی، یگان کمبودی دیده نشد و این مرکز میتواند برای بیماران دهه و ناحیه خدمترسانی خوب داشته باشد، چون که تعمیر و تجهیزات‌ها زمانوی هست و با استانداردهای بین‌المللی جوابگو میباشد. аз чунин таваҷҷуҳи давлату ҳукумати ҷумҳурӣ нисбат ба пешрафти соҳа ва ҳифзи сиҳатии омма, сокинони деҳаи ҳулбеки ҷамоати деҳоти миралиободи ноҳияи восеъ бо ҳисси баланди ватандӯстӣ дар ҷавоб ба чунин ғамхорӣ дар ободии гӯшаи ватан ва тадбирҳои ободонӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлолият фаъолона ширкат варзида саҳмгузорӣ менамоянд. Назирмади Сафар, Азизуллои Саид барои барномаи ахбор аз ноҳияи восеъ.